stand up if you are able for the national anthem of Kyrgyz Republic. And now, the national anthem of Uzbekistan.
рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад, бинандагони азизу арҷманд ва мухлисону алоқамандони риштаи футзал. гузориши навбатии мустақими мо аз ҷараёни рақобатҳои ҷоми кафа миёни дастаҳои мунтахаби занона пешниҳоди шумо мешавад ва дар рӯзи охирини баргузории рақобатҳо бо иштироки дастаҳои мунтахаби қирғизистон ва ӯзбекистон бозии аввал дар назар аст. баъдан шоми имшаб бо иштироки дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва эрон охирин бозӣ дар доираи рақобатҳои сеюмин мусобиқаи ҷоми кафа байни дастаҳои мунтахаби занона сурат мегирад. ҳоло бозиро ҳамон тавре ки мо шумо дидем, бозигарони дастаи мунтахаби ӯзбекистон бо бозӣ дар овардани тӯб аз маркази майдон шурӯъ карданд ва нахустин ҳуҷумҳо ҳам ба назар мерасад. аз ҷумла зарбае ки мо шумо дида истодем аз сӯи дарвозабони дастаи мунтахаби қирғизистон Дилноз Женишбек Қизӣ иҷро шуд. мехостам дар ибтидо ҳаятҳои аввалияи ҳар ду дастаро ба шумо шинос кунам. ва дӯстони азизу арҷманд, инак дар ибтидои рақобати имрӯза ҳамон тавре ки мо шумо дида истодаем, дар ҷараёни дақиқаи аввал як иштибоҳе ки дида шуд аз сӯи бозигарони дастаи мунтахаби қирғизистон боис бар он мегардад то ин ки ҳисоб кушода шавад. хуб, гол ба номи Фирӯза Турдибоева навишта мешавад, бозигари рақами 7, аммо илова бар ин ба мо маълум карда истоданд ки дар ҳамон лаҳза саҳми бевоситаи бозигари дигар Сафина Рушания низ дида мешуд дар рафти ҳуҷуме ки бо иштироки бозигарони дастаи мунтахаби ӯзбекистон буд. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат, албатта ки ҳангоми навишти маълумот ва пешниҳоди онҷо дуруст ишора шуда буд ки Сафина Рушания гол зад ва ҳамзамон бо ин барои мо шумо Фирӯза Турдибоева, нафаре ки дар оғоз ба киштани ҳамла саҳм гузошт, нишон ҳам дода шуд. хуб, ҳаятҳоро акнун биёед ба шумо шинос кунам. Дилноз Женишбек Қизӣ рақами 1 дарвозабон аст дар ҳайати Қирғизистон, бозигароне ки дар майдон ҳастанд. Кенҷабубу Ирисбек Қизӣ рақами 7 капитани даста. инҷо вайрон шудани қоидаи бозиро мо мебинем. ҳамчунин дар майдон рақами 9 Нозук Кимишбек Қизӣ, рақами 11 Айтурғон Курманбекова ва рақами 14 София Немченко дар ҳайати дастаи Қирғизистон бозиро шурӯъ карданд. онҳо бо пироҳанҳои сафед ҳунарнамоӣ мекунанд. сармураббии даста Келкел Анорбеков аз кишвари Қирғизистон аст ва ёвари ӯ Амирҷон Муканов. ҳайати дастаи ӯзбекистон ба таври зайл дар хати дарвоза рақами 1 Севара Нуруллоева, бозигароне ки дар майдон ҳастанд Зумратҷон Назарова рақами 5 капитани даста, рақами 3 Холида Дадабоева, рақами 7 Фирӯза Турдибоева ва рақами 10 Сафина Рушания. ва ҳамзамон бо ин дӯстони гиромӣ, агар ба ситоди мураббиёни дастаи мунтахаби ӯзбекистон таваҷҷӯҳ кунем, пас сармураббии даста Фаррух Зокиров аст. ба ӯ Камола Усмонова кӯмак мерасонад ба ҳайси ёвари сармураббӣ. акнун талошҳои бозигарони Қирғизистонро мебинем. илова бар ин бояд қайд кунам ки ҷараёни бозии имрӯзаро гурӯҳи зерини доварон ҳакамӣ карда истоданд. Зуҳро Раҳимӣ аз Эрон довари асосӣ аст дар рафти рақобати имрӯза. довари дуюм Суҳроб Сатторов аз Тоҷикистон, ҳамчунин довари сеюм Мерҷан Багишева аз кишвари Туркманистон ҳастанд. ба ҳайси сониясанҷ Абак Беҳноз аз ҷумҳурии Исломии Эрон дар рафти ин рақобат кор мекунад. комиссари бозӣ Ораз Ализода аз Тоҷикистон ва нозири доварон Мариям Пур Ҷафариён аз Эрон. бо ҳама шахсони расмӣ ба ҳамин тартиб шинос шудем. хуб, ба мавқеъгирии дастаҳо дар ҷадвали умумӣ агар таваҷҷӯҳ кунем, пас ӯзбекистон дар зинаи дуюм аст, 6 хол дорад. Қирғизистон ҳам 6 имтиёз дорад, дар зинаи сеюм ҷо гирифтааст. дар сурати мусови хотима ёфтани ин рақобат ӯзбекистон дар зинаи дуюми худ боқӣ мемонад. вале агар рафту Қирғизистон ғалаба кунад, пас зинаи дуюмро аз худ карда метавонад.
дар дигар сурат барои онҳо имконият нахоҳад буд, зеро тафовути голҳо бениҳоят манфӣ аст барои ин даста. пеш аз ҳама бо он бохти бузурге ки аз Эрон доштанд бо ҳисоби 11-0 бозгарони дастаи мунтахаби Қирғизистон аз ҳамтоёни эронии худ 4 рӯз пештар аз ин дучори шикаст шуданд. Ӯзбекистон бошад аз Эрон бо ҳисоби 5-1 мағлуб шуд. дар бозиҳои дигар тавонист ғалабаҳои худро ба даст орад, аз ҷумла муқобили Туркманистон 4-2, муқобили дастаи мо 7-0 ва аз ин сабаб тафовути нисбатан беҳтари тӯбҳо ба фоидаи онҳо аст дар қиёс бо дастаи мунтахаби Қирғизистон. аз зарбаи кунҷӣ тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. غیر از بازیگرانی که در میدان هستند، هیئتی باقی مانده بازیگرانی هر دسته رو هم می‌خواستم با شما شناس کنم. عادل احمدبکова دروازه‌بانی احتیاطی دسته منتخب قرقیزستان است. رقم 2، رقم 3 نورسولو مرزاقولова، رقم 4 دیانا канатбекова، رقم 5 асем турғунбоева، رقم 6 малика муминова، رقم 10 нагима туралиева، رقم 12 аруке дуйшенова، рақами 13 фотима эрмаметова. ҳайати бозигарони дар курсии эҳтиётӣ боқӣ монда барои ӯзбекистон бошад ба таври зайл аст. рақами 2 албина бобоқулова, рақами 4 тоҷи нисохон рашидова, рақами 6 мадина воҳидова, рақами 8 рӯзихон аскарова, рақами 9 шаҳноза қурбонова, рақами 11 мафтуна панҷиева, рақами 12 омина валихонова, рақами 13 ангелина палишкевич ва рақами 14 шодия тошева. хело хуб, тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Қирғизистон мумкин буд ки боқӣ монад, аммо андаке лағжиши бозигари рақами 3 нурсулу мурзақулова боис барон шуд то тӯб аз ихтиёри ин даста берун шавад. бозии ин ду даста ҳамон тавре ки болотар ишора кардам, аслан барои муайян кардани дастае ҳаст ки ҷои дуюмро ки ишғол мекунад. ва шонси ӯзбекистон ҳамон тавре ки болотар ҳам таъкид рафт зиёдтар аст дар қиёс бо Қирғизистон. аммо дар ҳамин як бозӣ Қирғизистон ҳам ҳатман метавонад имкониятҳо ва шонсҳои худро пайдо кунад ва дар сурати муваффақ шудан, дар сурати дуруст истифода бурдан аз фурсатҳои худ онҳо ҳатман имкон пайдо мекунанд барои ба даст овардани натиҷаи мусбӣ дар баробари Ӯзбекистон ва дар такя ба ҳамин натиҷа ба даст овардани зинаи дуюм. барои ин албатта лозим аст онҳо ғалаба кунанд. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар маркази майдон. як бор дигар метавонед бубинед. бар муқобили бозигари рақами 7 фирӯза турдибоева. вайрон шудани қоидаи бозиро мо дидем. инҷо акнун як имконият, аммо мафтуна панҷиева зарбаро каме гӯем ба мақсад мувофиқ иҷро карда натавонист, зеро рӯ ба рӯи ӯ футзалбози ҳариф буд ва садгузории бозигари дастаи мунтахаби Қирғизистон кӯмак мекунад то зарбаи задаи мафтуна панҷиева бартараф карда шавад. иштибоҳ ҳангоми аз аут ба бозӣ даровардани тӯб. боз як имконияти дигар ва дар ин ҷо акнун зарбаи бисёр ҳам қавӣ аз сӯи мадина воҳидова, аммо чӣ тавре дидем зарба каме канортар аз паҳлӯи дарвоза гузашт. боз тӯб ба ихтиёри бозигарони Ӯзбекистон мегузарад, аммо бозигарони ҳариф тавонистанд фишор оварда тӯбро ба худ баргардонанд. вале дар идома акнун мо мебинем ки нурсулу мурзақулова тӯбро аз даст медиҳад.
қирғизистон дар се бозие ки қаблан доир кард як бохт дорад, аммо ҳамон бохт бисёр дарднок ва аламовар буд. бо дар назар дошти он ки чӣ гуна талошҳо карданд ва мехостанд ҳадақал бо тафовути камтари тӯбҳо мағлуб шаванд, аммо 11-0 чӣ тавре гуфтам аз ҳамтоёни худ аз Эрон онҳо шикаст хӯрданд. хуб, чаҳоргонаи асосӣ иваз шуд ва чаҳоргонаи дуюм ба майдон баромад дар ҳайати Қирғизистон. мо шумо бошад такрори зарбаи охиринро мебинем ки бисёр ҳам хатарнок буд ва тӯб бо расиш ба сутуни дарвоза аз майдон берун баромад. аксари дастаҳои мунтахаби футзали минтақаи мо навтаъсис ҳастанд. биёни бонувон, дӯстони гиромӣ, ба истиснои Эрон албатта. ва дар ин лаҳзаҳо мо шумо дида истодаем ки чӣ гуна ҳолат ба вуҷуд омада истодааст дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Ӯзбекистон. бинед, дарвозабон дар як ҳолати мушкил қарор гирифт вақте иштибоҳан бозигарони дастаи Ӯзбекистон тӯбро ба София Немченко пас доданд. ба София бошад зарба зад. غیر از ایران البته تجربه بیشتری بازی‌ها و گویم نتیجه های نسبتاً خوبه رو کم بیش دسته‌های ازبکستان و ترکمنستان دارند. به هر حال دسته منتخب فوتبالی زنانه ترکمنستان از جمله دسته‌هایی است که بروقت‌تر تشکیل یافته است در قیاس با دسته‌های زنانه فوتبالی منطقه ما. در مسابقه دسته منتخب افغانستان اشتراک ندارد. از 6 کشوری که عضو اساسیه فوتبالی کشورهای آسیای مرکزی هستند معروف به کافا 5 دسته در این مسابقه اشتراک کرده ایستادند. خب از نظامنامه و طرز برگزاری مسابقه فکر دارم شما خیلی خوب آگاهی هم دارد، چون مثل مسابقه قبلی کافا در یک گروه همه دسته ها با هم روبرو میشوند، یک بازیگی بین هم دایر میکنند و با در نظر داشته امتیازهایی که به دست آورده می شود غالب معین می گردد. این زمان در مسابقه بهترین دسته بدون شک و تردید این دسته منتخب ایران است و آنها در 3 بازی 9 غلبه دارند، 24 گل دقیقاًش جمع 24 گل از تفاوت گل های آنها 25 گل زدند در مجموع و تنها 1 گل سر دادند به دروازه خود. دیوار دفاعی گذاشته می شود. 2 نفر از بازیگران قرقیزستان در آن جا گرفتند و همزمان در نزد توپ 2 نفر از بازیگران دسته منتخب ازبکستان هستند. خب حالا میدونید تایم اوت گرفته شد به فکرم. بله همین طور هم هست. از سوی سرمربی دسته منتخب ازبکستان در این لحظه تایم اوت گرفته می شود. فاروق زوکیروف شاگردانش را به نزد خود دعوت کرده ایستاده است. در همین گونه موردها البته بین هم صحبت می شوند و راه‌های بهتری استفاده بردن از این وضعیت استانداردی با بازیگران نشان داده می شود و یا دقیق‌ترش میتوانیم بگوییم که با آنها نشان داده می شود که با کدام راه میتوانند از همین وضعیت استانداردی خود استفاده برند. اصلا امکانیتی خوب است برای دسته منتخب ازبکستان.
иҷозат дода шуд ва мо шумо ҳам дидем ки тавассути як таркиббороӣ аз қабл тарҳрезӣ шуда бозигарони дастаи мунтахаби ӯзбекистон хостанд аз ин фурсат истифода баранд. тоҷи нисохон рашидова зарбаро зад. хело зебо инҷо ҳаракатҳои олии капитани дастаи мунтахаби қирғизистон ба назар мерасад ва баъдан шонсе ки аз даст дод Айтурғон Курманбекова. ду нафар аз бозигарони ҳарифро бо ребу равиши бисёр хос Кенжабубу Ирисбек Қизӣ фиреб дода гузашт аз нимаи майдони худ ва баъдан паси бисёр хуберо ба ҳамдастааш равон кард. Наму зарбазадаи Айтурғон Курманбекова чӣ тавре дидем хато рафт. фурсатҳо буданд, фурсатҳои хубе буданд барои дастаи Қирғизистон то ин ки ҳисобро баробар кунад, аммо аз ин имкониятҳо онҳо истифода набурданд. боз як шонси дигар ва фурсати беҳтарин, аммо ин имконият ҳоло истифода бурда намешавад. чӣ гуна фурсат буд барои задани голи дуюм, аммо Сафина Рушания истифода бурда натавонист. зарбаи аввали ӯ ба сутуни дарвоза расида баргашт ва баъдан садгузории саривақтӣ. во акнун бубинед чӣ гуна имконият пайдо шуда истодааст. зарбаро бошад бозигари рақами 5 Зумратҷон Назарова иҷро мекунад. як бори дигар метавонед бубинед. шонси бисёрам хуб барои ӯ ва зарбам аз ин бозигар хело дар сатҳи хубе иҷро карда шуд дар ҳамон лаҳза. талошҳои бозигарони ӯзбекистон давом дорад. хело ҳам фаъол ҳастанд онҳо. боз ту ба ихтиёри онҳо баргашт ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале корти зард ҳам нишон дода мешавад ба бозигари рақами 5 дастаи мунтахаби Қирғизистон Асем Турғунбоева. бори дигар метавонед бубинед. Асем Турғунбоева ҳарифи худро аз позада афтонд ва бисёр дағалона албатта дар ҳамон лаҳза бозӣ кард ки барои ин амал кардаш ба ӯ корти зард нишон дода мешавад. довари асосӣ дар рафти бозии имрӯза чӣ тавре гуфтем Зуҳро Раҳимӣ аст аз кишвари Эрон. вазъияти стандартии навбатӣ бо иштироки дастаи мунтахаби ӯзбекистон ин маротиб чӣ гуна истифода мебаранд аз имконияти худ онҳо. пас боз ҳам зарба ва гол. ин дафъа акнун масофа ки наздиктар буд бехато тавонист зарбаро ба гол табдил диҳад бозигари рақами 7 Фирӯза Турдибоева. бори дигар метавонед бубинед имконияте ки барои Фирӯза Турдибоева буд. баъзе аз бозигарони Қирғизистон дар лаҳзае ки бо шаст ба самти тӯб медавид Сафина Рушания фикр карданд ки зарбаро маъз худи ӯ иҷро мекунанд, аммо ин тавр нашуд. соли сеюм аст ки Пайдар ҳам дар ибтидои гӯем соли мелодӣ
мусобиқаи футзал бо иштироки дастаҳои мунтахаби занонаи асосӣ. кафа сурат гирифта истодааст. бори аввал соли 2022 ин мусобиқа рӯзҳои 21 то 28 январ сурат гирифта буд ва 4 даста дар рақобатҳо иштирок карданд. онҷо бозиҳои гӯем рафту баргашт дар маҷмӯъ дар назар буд. ҳар кадоме аз дастаҳо дар маҷмӯъ 6 бозигӣ доир намуданд. эрон чемпион шуд 16 хол. дар ҷараёни бозиҳои худ онҳо 5 ғалаба ва 1 мусовиро ба қайд гирифтанд. ӯзбекистон дуюм шуд бо 13 имтиёз. қирғизистон сеюм шуд бо 4 хол ва тоҷикистон дар зинаи охирин мавқеи худро муайян кард. сипас дар соли 2023 аз 27 то 31 январ рақобатҳо сурат гирифтанд. ин маротиб ҳам 4 даста иштирок карданд. ҳоло каме ба пеш омадани дарвозабони дастаи мунтахаби қирғизистонро мебинем, аммо Дилноз Женишбек қизӣ бевосита тӯбро хато пас дода истодааст. хуб, дар соли гузаштаам эрон чемпион шуда буд. ӯзбекистон ҷои дуюмро гирифт ва дастаи мунтахаби бонувони мо сазовори ҷои сеюм шуд. қирғизистон бошад натиҷаи 4-умро ба қайд гирифта буд. як шонси дигар барои Зумратҷон Назар ва аммо ин дафъа зарбаизадаи капитани дастаи мунтахаби ӯзбекистон хато меравад. бори дигар метавонед бубинед. дар канори рост касе аз бозигарони қирғизистон тайёр набуд ва шуда ҳам нашуд ки партофти ҳамдастаашро қабул кунад. боз як шонси дигар, аммо мо мебинем ки фурсати навбатиро Фирӯза Турдибоева истифода бурда наметавонад. шонс барои бозигарони дастаи қирғизистон ва инҷо мо шумо имконияти навбатиро мебинем ки боз ҳам қирғизҳо самаранок истифода бурда наметавонанд. Нурсулу Мурзоқулова зарба зад, бозигари рақами 3 ва кӯшиву натиҷа надод. дар ҳайати дастаҳои мунтахаби қирғизистон ва ӯзбекистон дар солҳои қаблӣ баргузории рақобатҳои мусобиқаи кафа дар риштаи футзал миёни бонувон мо як гурӯҳ бозигаронеро медидем ки аслан дар ҳайати дастаҳои мунтахаби занонаи ҳамин кишварҳо бозӣ мекунанд ва бояд қайд кунам ки ин чиз дар тақрибан ҳайати ҳамаи дастаҳои занонаи минтақа ба ғайр аз эрон дида мешавад. иттиҳодияи футболи ҷаҳонӣ ва ба қабли дигар фифа тасмим гирифтааст ки дар соли 2025 нахустин чемпионати ҷаҳонро дар риштаи футзал миёни бонувон доир кунад ва фикр дорам ин бисёр иқдоми хубам ҳаст. аз ин рӯ рақобатҳои риштаи футзали занона боз мумкин бо ҷолибияти дигар сурат гирад ва махсусан рақобатҳое ки дар ҷоми осиё барпо мешаванд. қаблан ин мусобиқа сурат мегирифт, ду маротиба барпо шуд, вале баъд аз доман густурдани бемории дунёгири ковид як муддат манъ карда шуд ва таи солҳои охир мебинем ки мусобиқаи кафа яъне ҷоми осиё
бо иштироки дастаҳои мунтахаб сурат нагирифта истодааст. бисёр риштаи ҷолиб ва дидании варзиш ҳам ҳаст. футзал имконият барои бозигарони қирғизистон пайдо мешавад. хело ҳаракатҳои хубе дошт дар маркази майдон. нозук кимишбек қизӣ тӯбро мегузорад дар ихтиёри ҳамдастааш ва зарбаи бисёр ҳам хатарнок аз ҷониби кенжабубу ирисбек қизӣ, капитани даста. аммо дарвозабон Севара Нуруллоева тайёр буд ва зарбаро баргардонд. ҳафтиши бозигари Ӯзбекистонро мо дар марзи ҷаримагоҳ дидем ва баъдан боз талошҳои футзалбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон барои оное ки пеши роҳи ҳарифро гиранд дида шуд. ва ҳоло танҳо аут ба фоидаи дастаи Ӯзбекистон аст. агар дар солҳои қаблӣ баъти дастаи мунтахаби Ӯзбекистон воқеан ҳам он духтарону бонувоне ки дар ҳайати тиммиллии футболи ин кишвар бозӣ мекарданд ҷалб шуда бошанд, пас дар соли ҷорӣ чунин ҳолатро мо камтар дида истодаем. боз як мавриди дигаре ки вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи бозигарони Қирғизистон дида шуд. иҷоза дода мешавад ва бениҳоят зарбаи хатарнок мустақиман аз вазъияти стандартӣ инҷо иҷро шуд ва худи шумо ҳам дидед ки чӣ гуна зарбаи хатарноке дорад Албина Бобоқулова. аз зарбаи кунҷии тӯбро ба бозӣ медаронанд бозигарони Ӯзбекистон. фурсати навбатӣ боз ҳам Албина Бобоқулова ва имконияти навбатиро ҳам аз даст медиҳад. як бор дигар метавонед бубинед дар чаҳоргонаи дуюми бозигарони ба майдон баромадаи ҳайати Ӯзбекистон хеле хуб ҳаракат карда истодааст Албина Бобоқулова ва имкониятҳои беҳтарини голзаниро ҳам маҳз ӯ ба вуҷуд оварда истодааст. иштибоҳи худро дарк мекунад Кенжабубу Ирисбек Қизӣ, капитани дастаи мунтахаби Қирғизистон. ва дар ҳамин лаҳзаҳо акнун тайм-аут гирифта мешавад. ё на? На. бозиро давом додан мумкин. чунин ҳолате ба назар расид баъд аз баланд шудани он садои огоҳкунанда таваҷҷӯҳи довар ба мураббии дастаи Қирғизистон буд. аз ин мо фикр кардем ки воқеан онҷо тайм-аут гирифта шуд, аммо ин тавр нест.
ҳаракатҳои бисёр ҷиддӣ аз сӯи дарвозабон, аммо ҳамдастояш кӯмак карданд. Ба ҳар ҳол ҳуҷуми футболбозони Ӯзбекистон давом меёбад, вале имкони зарбазанӣ ба дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар ҳафти ҳуҷуми охирин дода нашуд. хуб, дар соли қаблӣ, яъне дар соли 2023 вақте ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд, Ӯзбекистон бо ҳисоби 6-1 тавониста буд ки ғалабаи худро ба даст орад. голҳоро Шоимова, Амирова, Фирӯза Турдибоева, Карачик ва Бурҳонова ба ҳадаф расонда буданд. аз байни ин гурӯҳи бозигарон як қисмашон имрӯз дар рақобат ҳастанд ва махсусан ҳалакай Фирӯза Турдибоева бори дигар ба дарвозаи дастаи мунтахаби Қирғизистон тавонист ки гол занад. талошҳои хуб мекунад ба танҳоӣ капитани дастаи мунтахаби Қирғизистон, аммо барои ӯ ҳам мушкил аст. Кенҷабубу Ирисбек Қизӣ дар бисёре аз ҳолатҳо маҷбур аст танҳо талош намояд. ва вақте дар соли 2022 бори аввал мусобиқаи кафа миёни бонувон сурат гирифт, Қирғизистон аз Ӯзбекистон дар як бозӣ 11-0 шикаст хӯрд ва дар бозии дигар аз Ӯзбекистон онҳо бо ҳисоби 10-0 мағлуб шуданд. яъне хело бо тафовути бузурги тӯбҳо шикаст хӯрда буданд дар солҳои қаблӣ аз ҳамтоёни ӯзбеки худ, бозигарони дастаи мунтахаби футзали занонаи Қирғизистон. аммо дар мусобиқаи ҳамин сола агар аҳамият дода бошед ба бозиҳое ки Қирғизистон доир кард, каме пешравӣ дар бозӣ ва натиҷаҳо аз сӯи ин даста дида мешавад. яъне каме беҳбудиҳо ҳаст дар натиҷаву бозии дастаи мунтахаби занонаи футзали Қирғизистон. имконияти бениҳоят хуб. тӯбро нигоҳ медорад инҷо Тоҷинисохон Рашидова, пас ба қафо. он дастаҳои дигараш тайёр ҳастанд ки кӯмак кунанд. инҷо паси додаи Сафина Рушания то ба ҳамдастааш рафта нарасид. хуб, хато бори дигар дида мешавад вақте тӯб ба пурраки маркази майдонро убур накарда бошад. ба дарвозабони худ баргардонани он мумкин нест. ва ҳоло зарбаи озод ба фоидаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон. иҷозат дода шуд, зарбаро ҳам дидем, аммо бо садгузории бисёр саривақтии худ бозигарони Қирғизистон тавонистанд ки ҳамон ҳолатро бартараф кунанд. дарвозабони ин даста чанд маврид ба пеш баромада зарба ҳам зад. Дилноз Женишбек дар бозиҳои гузашта ҳамин гуна ҳаракатҳои бисёр хуби ин дарвозабон ба назар расид. ман дастаи Қирғизистон дар ҳафти ҳамин мусобиқа 7 гол зад дар 3 бозии қаблӣ, вале ба дарвозаи худ онҳо 14 гол сар доданд ки гуфтем 11 тоаш дар бозӣ бо Эрон буд.
муқобили Туркманистон 3-1 ва муқобили дастаи мо бо ҳисоби 4-2 дастаи мунтахаби занонаи футзали Қирғизистон соҳиби пирӯзӣ шуд. беҳтарин нишонзани ин даста Кенжа Бубу Ирисбек Қизӣ аст, капитани даста бо 3 гол. Фирӯза Турдибоева ва Сафина Рушани аз ҳайати Ӯзбекистон дар ҳисоби худ 3 голи доштанд. Як голи дигар имрӯз ба ҳадаф расонданд ва шумораи голҳои онҳо акнун барои ҳар кадоме ба 4-тоӣ мерасад ва аз ҳисоби голҳо бо Зебо Афруғ бозигари дастаи мунтахаби Эрон онҳо баробар шуданд. дар рӯйхати нишонзарҳои беҳтарин бошад Соро Ширбиғӣ аз ҳайати дастаи мунтахаби Эрон пешсаф аст. ӯ дар ҳисоби худ 7 гол сабт кардааст. дар бозӣ бо Туркманистон 2 гол зад, дар бозӣ бо дастаи Қирғизистон бошад 4 маротиба тӯбро ба дарвоза ворид карда буд Соро Ширбиғӣ ва як голи дигарро ба дарвозаи Ӯзбекистон зада буд дар рӯзи 4 феврал. дар соли 2022 вақте бори аввал гуфтем чемпионати кафа миёни дастаҳои мунтахаби занонаи минтақаи Осиёи марказӣ сурат гирифт, беҳтарин нишонзан Мафтуна Шоимова шуда буд аз кишвари Ӯзбекистон ки ҳамзамон бевосита баъси футболбоз ҳам дар тими миллии ин кишвар бозӣ мекунад. соли 2023 бошад унвони беҳтарин нишонзани мусобиқаро Соро Ширбиғӣ аз Эрон ба даст оварда буд. зарбаи кунҷӣ توپ با بازی در وارد می شود. باز یک بار دیگر باید نظر به کنجی توپ رو با بازی در وارد زمرد جان نظر. خب تلاش این دفعه اینا نتیجه نداد. قسم یکمی رقابت هم آهسته آهسته به خاتمه خود نزدیک می شود. خیلی فرصتی خوب است، اما چطور شما هم دیده ایستادید پیش روی این حمله رو نگیمه تورالیوه میگیرد. باز هم کمی با پیش اومده و بعدا ضربه زدن دلناز جنشبک قیزی، اما تلاش‌های نوبتی او نیز نتیجه نداده ایستادند. اصلا رقابت بسیار خوب است در میدان با اشتراک هر دو این دسته ها. تفاوتی چندان بزرگی گل ها رو هم ما شما ندیده ایستادیم. گویم تواند محض همین عامل باعثی از حد زیاد سوس شدن یکی از دسته ها شود. وقتی انگیزه هست، وقتی اشتیاق هست برای تغییر دادن نتیجه مبارزه بردن ممکن. خطای نوبتی از سوی بازیگر قرقیزستان و در این حالت اکنون دیانا کاناتبکова با اشتباه راه داد.
бори дигар метавонед бубинед. Намедонед мазарат мепурсам аз шумо. Нозук Кимишбек Қизӣ ба хато роҳ дод ва ин хато боис бар он мешавад ки шумораи иштибоҳҳои кардаи бозигарони Қирғизистон дар қисми аввал ба 5 расад. фаҳмову шумо акнун дида истодаем ки дабл пеналти таъин карда мешавад. шонси бисёрам хуб, зарбаи олӣ ва ҳисоб бо ҳамин тағйир меёбад. 0-3. бениҳоят голи хуб аз сӯи бозигари рақами 7 Фирӯза Турдибоева ба ҳадаф расонида шуд. як бор дигар метавонед бубинед лаҳзаеро ки зарба иҷро шуд ва бе ягон шонс барои дарвозабон Дилноз Ҷенишбек. туп ба дарвоза ворид ҳам гардид. фурсатҳо буданд барои Қирғизистон дар қисми аввал, аммо онҳо истифода нашуданд. Ӯзбекистон бошад ба қадри имкониятҳои худ ба таври зарурӣ расид ва онҳоро самаранок истифода бурду бартарии калонеро дар нимаи аввал барои худ таъмин кард. бо ҳамин қисми аввали рақобат бо иштироки ин ду даста хотима меёбад. ҳисоб 0-3 ба фоидаи Ӯзбекистон. андаке танаффус мекунем ва баъдан бармегардем барои тамошои нимаи дуюм. бо мо бошед.
бори дигар дуруд мегӯем ба якояки шумо бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони риштаи футзал. ёдовар мешавам ки дар пойтахти кишварамон шаҳри душанбеи нозанин мусобиқаи навбатии ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ сурат гирифта истодааст. ин мароти бонувон бо ҳам дар рақобатҳои риштаи футзал нерӯ санҷида истодаанд ва бояд қайд намоем ки аслан ин бори сеюм аст ки кишварҳои узви ассотсиатсияи футболии осиёи марказӣ баҳри ба даст овардани ҷоизаи қаҳрамонӣ дар ин ришта миёни бонувон бо ҳам нерӯ месанҷанд. рақобате ки мо шумо тамошо карда истодаем муайянкунанда аст барои дастае ки ҷои дуюмро ишғол мекунад. дар ду мусобиқаи қаблӣ маҳз ӯзбекистон ҷои дуюмро тавониста буд ки ба даст орад ва бори сеюм ҳам онҳо наздик ҳастанд то унвони ноиб қаҳрамони мусобиқаро соҳиб шаванд. ҳарифи имрӯзаи онҳо қирғизистон аст ки дар ҷадвали мусобиқа баробар бо ӯзбекҳо 6 имтиёз дорад, аммо дар нимаи аввал ҳамон тавре ки мо шумо дидем натиҷа ба суди дастаи ӯзбекистон буд. онҳо 3-0 дар ҳисоб ба пеш баромаданд. голи аввал дар дақиқаи якуми рақобат зада шуд. он ба номи Сафина Рушания навишта шуд ва баъдан ду голи дигарро яке аз пешсафони ин даста Фирӯза Турдибоева бозгари рақами 7 ба ҳадаф расонд. бо ҳамин қисми якум ба фоидаи ӯзбекистон ҷанбаст шуд. ҳарчанд имкониятҳо барои дастаи қирғизистон ҳам буд, аммо онҳо аз фурсатҳои доштаи худ истифода накарданд. хуб, бигзарем ба муаррифии бозигарони ҳар ду даста. дар панҷгонаи аввал дар ҳайати қирғизистон Дилноз Женишбек Қизӣ дарвозабон, рақами 1, рақами 7 капитани даста Кенжабубу Ирисбек Қизӣ, рақами 9 Нозук Кумешбек Қизӣ, рақами 11 Айтурғон Қурмонбекова, рақами 14 София Немченко дар майдон ҳастанд. онҳо бо пиранҳои сафед бозӣ мекунанд ва мо шумо мебинем ки акнун чаҳоргонаи дуюми бозигарон вориди майдон шуданд. инҳо Аделия дактараш рақами 3 Нурсулу Мурзоқулова, рақами 4 Диана Канатбекова, рақами 5 Асем Турғунбоева, рақами 6 Малика Муминова. хуб, боз дар гурӯҳи дигари бозигароне ки ба онҳо ҳам имконият дода шуд, рақами 10 Нагима Туралиева, рақами 12 Аруойке Душенова, рақами 13 Фотима Эрмаметова ва ҳамчунин дарвозабони ин даста Аделия Акматбекова ҳастанд. ҳайати дастаи ӯзбекистон бошад ба таври зайл Севара Нурулоева дар хати дарвоза, рақами 1 бозигарони майдони, рақами 5 капитани даста Зумраҷон Назарова, рақами 3 Холида Дадабоева, рақами 7 Фирӯза Турдибоева, рақами 10 Рушания Сафина. хуб, ғайр аз онҳо боз бозигарони дигаре ҳам ҳастанд. дар курси бозигарони эҳтиётӣ як қисме аз онҳо албатта қарор доранд ва дар рафти бозии чандмаротиба ба майдон ҳам баромаданд. аз ҷумла Албина Бобоқулова, Тоҷинисохон Рашидова, Мадина Воҳидова, Рӯзихон Аскарова, Шаҳноза Қурбонова, Мафтуна Панҷиева, Омина Валихонова, Ангелина Палишкович ва Шодия Тошева. сармураббии даста Фаррух Зокиров аст. ёвари ӯ бошад Камола Усмонова. сармураббии дастаи мунтахаби Қирғизистон Келкел Анурбеков ва ёвари ӯ Амирҷон Муканов. голи сеюми худро ӯзбекистон баъд аз он ки дабл пеналти таъин карда шуд ба ҳадаф расон, яъне баъд аз он ки 5 иштибоҳи бозигарони дастаи Қирғизистонро ба қайд гирифтанд доварон, зарбаро бениҳоят хуб иҷро карда буд дар ҳамон лаҳза Фирӯза Турдибоева. хело ҳам пештар омада бо ҳамин тартиб дар оғоз бахшидани ҳуҷумҳои ҳамдастаҳояш саҳм мегузорад Дилноз Женишбек Қизӣ. дар ҳайати ӯзбекистон бошад, ҳоло мо шумо ивазшавии дарвозабонро мебинем. ба майдон баромадааст рақами 13 Ангелина Палишкович. ӯ дарвозабони эҳтиётӣ аст. дарвозабони асосӣ Севара Нурулоева. вақте ҳисоб ҳамин гуна шуд, студии мураббиён албатта имкон медиҳанд, фурсат медиҳанд ба бозигарони дигар, то ин ки онҳо ҳам ба майдон бароянд, онҳо ҳам таҷриба гиранд, онҳо ҳам ҳунар ва маҳорати худро дар чунин мусобиқаҳои арсаи байналмилалӣ нишон диҳанд.
тӯб аз даст рафт. ӯзбекистон дар солҳои охир барои рушди футзал таваҷҷӯҳи зиёд дорад. намунаи возеҳи он албатта баргузории рақобатҳои ҷоми осиё дар ин кишвар аст ва ҳамчунин акнун дар соли 2024 маҷмӯи бошгӯҳи варзишии ҳумо арена воқеъ дар маркази шаҳри тошканд макони баргузории чемпионати ҷаҳон дар риштаи футзал ба ҳисоб меравад. миёни мардон албатта, чун миёни занон гуфтем бори аввал фифа тасмим гирифтааст ки дар соли 2025 чемпионати ҷаҳонро роҳандозӣ кунад. дилноз ҷенишбек қизӣ боз ҳам наздиктар меояд ва баъдан зарба мезанад, аммо ин дафъа ҳам зарбаи задаи ӯ тавре шумо мебинед ноаниқ аст. вақтҳои охир натиҷаҳои дастаи мунтахаби футзали занонаи ӯзбекистон ҳам оҳиста оҳиста рӯ ба беҳбудӣ овардааст ва дар мусобиқаҳои қаблӣ ҳам мо дидем имсол ҳам ягона ҳарифе ки аз он қафо мемонанд дар минтақаи осиёи марказӣ ӯзбекҳо ин Эрон аст. яъне Эрон дар риштаи футзал ҳам дастаи мунтахаби мардонаи онҳо ва ҳам занонаи онҳо сатҳи баланд доранд. як таркиббороӣ бисёр ҳам зебову диданӣ бо иштироки бозигарони дастаи мунтахаби ӯзбекистон ва мо шумо мебинем ки бозигари рақами 14 Шодия Тошева гол зада истодааст. ба Шодия бошад, пасро ҳамдастааш Рӯзихон Аскарова равон кард. бисёр як паси хубе ҳам буд. таваҷҷӯҳ кунед ана ҳаминҷо аз байни се футболбози дастаи мунтахаби Қирғизистон чӣ гуна тӯбро гузаронид Рӯзихон Аскарова ва тӯбро бошад ба дарвоза Шодия Тошева ҷо мекунад. соли гузашта вақте ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд, ӯзбекистон 6-1 гуфтем Қирғизистонро шикаст дода буд. аммо дар соли 2022 ду маротиба вақте дар ҷоми кафа бо ҳам рӯбарӯ шуданд, он давра системаи баргузории рақобатҳо дигар буд. яъне ҳар як даста бо ҳам ду дафъаи рӯбарӯ мешуданд. дар он бозиҳо мо дидем ки дастаи мунтахаби Қирғизистон бо ҳисобҳои калон аз Ӯзбекистон шикаст мехӯрд. аз ҷумла 11-0 Ӯзбекистон як бор ғалаба кард ва бозии дигар 10-0 ба фоидаи Ӯзбекистон ҷамъбаст шуда буд. нимаи дуюм имконият ҳаст барои Ӯзбекистон то ин ки тафовути голҳоро боз ҳам бештар кунанд ба фоидаи худ. қисми якумро онҳо бо бартарии 3 гол ҷамъбаст карданд. боз як шонси дигар, фурсат ҳаст, зарба ва гол. дар ҳоле ки албатта барои бозигари рақами 6 мушкил буд иҷрои зарба, Мадина Воҳидова пас дод ба ҳамдастааш ва бозигари рақами 11 Мафтуна Панҷиева тӯбро ба дарвоза зад. бори дигар метавонед бубинед фурсате ки буд рӯбарӯи худ дарвозабони ҳарифро дид дар ҳамин лаҳза. Мадина Воҳидова аз ин рӯ тасмим нагирифт ки зарба занад, пас дод ва ин тасмими ӯ дуруст буд. ҳамдастааш бошад тӯбро ба дарвозаи тақрибан холӣ монда равон карда истодааст. дигар бозигарони дастаи мунтахаби Қирғизистон ба фикрам дар худ нерӯ ва тавоне надоранд ки истодагарӣ кунанд ва бар муқобили бонувони Ӯзбекистон мубориза баранд. чунин ҳолат бо онҳо дар бозии қаблӣ бар муқобили Эрон ҳам дида шуд. дӯстони гиромӣ, нимаи аввали бозӣ чандон бад набуд барои Қирғизистон. барои мисол
аммо дар қисми дуюм онҳо ба пуррагӣ ҷилави бозиро аз даст доданд. дар қисми аввал аз Эрон 3 гол сар дода буданд ва дар қисми дуюм 8 гол. ва инак фурсат барои бозигарони дастаи Қирғизистон. мо шумо мебинем ки аввалин голи худро онҳо ҳам дар бозии имрӯза ба ҳадаф мерасонанд. гол ба номи бозигари рақами 6 Малика Муминова навишта шуд. идомаи ҳуҷумҳои бозигарони Қирғизистон. боз як шонси дигар ва инак голи дуюм ҳам ба ҳадаф расонида мешавад. дӯстони гиромӣ, дар як дақиқа 2 гол аз сӯи бозигари рақами 6 Малика Муминова. аслан Қирғизистон дар қисми аввал ҳам имконият дошт, вале он ҷо гуфтем фурсатҳои худро истифода бурда натавонист. Ангелина Палишкович аз мавқеи худ берун мебарояд, аммо дарвозабон наметавонад ки садди роҳи зарбаи задаи Малика Муминова шавад. каме нофаҳмӣ байни духтарон, аммо довар инҷо маҷбур аст ки дахолат кунад ва корти зард нишон медиҳад ба капитани дастаи мунтахаби Узбекистон Зумрат Назарова. ба хотири оне ки бидуни иҷозаи ӯ тӯбро зуд ба бозӣ даровард ва ҳоло на инҷо мо шумо сабаби асабонияти Зумрат Назароваро ҳам дида истодем. дар ҳолати қаблӣ имконияти беҳтарин барои бозигарони Узбекистон пайдо мешавад, аммо фурсатро Албина Бобоқулова истифода бурда наметавонад. хуб, Қирғизистон голи сеюмро ҳам мезанад ё на? На. ин дафъа акнун зарбаи задаи Малика Муминоваро дарвозабон Ангелина Палишкович баргардонд. бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки голи аввал зада шуд аз сӯи Қирғизистон барои мо шумо такроран нишон дода мешавад. ин маротиб акнун зарбаи иҷро шуда бо расиш ба бозигари Узбекистон аз майдон берун баромадааст. як шонси дигари бисёр ҳам хуб, вале ин дафъа ҳам Малика Муминова каме тӯбро хато равон карда истодааст. Малика Муминова баъд аз он ки 2 гол зад, 2 имконияти дигар дошт, аммо дар 2 фурсати баъдӣ муваффақ нашуд. бехато пас дода натавонист дар лаҳзаи қаблӣ. Нурсулу Мурзақулова агар ба канори чап воқеан паси додаи ӯ мерафт, пас барои ҳамдастааш шонси бисёр хубе пайдо мешуд дар назди дарвозаи Ангелина Палишкович. дар соли 2024 милодӣ нахустин мусобиқае аст ки дар доираи ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ сурат гирифта истодааст.
ва давоми сол боз ҳам баргузории рақобатҳои бисёр ҷолибу диданӣ бо иштироки дастаҳои синну соли гуногун ҳам миёни мардон ва ҳам миёни занон дар назар аст ки аксари ин мусобиқаҳо дӯстони гиромӣ тибқи нақша бояд дар кишвари мо барпо шаванд, махсусан дар шаҳри Душанбе. Партов Типалишкович ба маркази майдон. Инҷо акнун дар қабули тӯб Омина Валихонова чандон муваффақ набуд ва фаъол мешаванд бозигарони Қирғизистон. Шонси навбатӣ, инҷо зарбаи бисёр ҳам хатарноке буд аз ҷониби Нурсулу Мурзақулова, аммо каме хато рафт дар ҳамон лаҳза зарбаи задаи ӯ. ва инак акнун Ӯзбекистон ҳам ба задани голи навбатӣ муваффақ мешавад. ҳисоб 2-6 шуд баъд аз ҳаракатҳои бисёр зебои бозигари рақами 4 Тоҷи Нисохон Рашидова имконият пайдо шуд барои ҳамдастааш ва бозигари шумораи 12 Омина Валихонова гол зада истодааст. Таваҷҷӯҳ кунед чӣ гуна ҳаракати хубе дошт дар канори рост Тоҷи Нисохон Рашидова ва паси ӯ ба Омина Валихонова ки Омина голи шашуми ҳамдастояшро ба ҳадаф мерасонад. خب چند لحظه از میدان گرفته می شود کاپیتان دسته منتخب قرقیزستان. خیلی بازیگر فعال است کنژه بوبو ایریسبک قیزی. خطا از سوی سوفیا نیمچنکا اینجا اکنون به نظر رسید در مبارزه با خالیده دادابویوا. تکرارن لحظه که قاعده بازی ویران شد برای ما و شما پیشنهاد میکنم. بسیار خوب فکر کرده بودند اما با پرگی درست اجرا کردن نتوانستند در میدان آن نقشه و عملهای خود را بازیگران دسته ازبکستان در رفت ترکیب روی نوبتی. تو باز میدان بیرون میبراید.
خب اکنون دروازه‌بان رو از میدان گرفتند و جایش بازیگر پنجم به میدان برآمد. طوری ما و شما می‌بینیم این کاپیتان دسته بازیگر رقمی 7 کنجا بوبو ایریسبک قیزی است که خیلی فاولم بود در رفت دقیقه قبلی. ضربه کنجی به فایده دسته قرقیزستان. خب تلاش‌های بازیگرانی دسته قرقیزستان دوام دارد. ضربه کنجی به فایده آنها است. و عکس الهجوم بازیگرانی ازبکستان، اما در این حالت اکنون توپ را در میدان نگاه داشته نتوانست خالیده دادابویوا. تو пай доштани мавқеият ва имкониятҳо барои густариш бахшидани ҳамла ҳамин гуна пасҳо сурат мегирад байни ҳам аз сӯи футболбозони қирғизистон. ва албатта вақте бозигари панҷум ба ҷои дарвозабон вориди майдон карда мешавад, муҳимтарин чизе ки инҷо лозим аст пайдо кардани фурсат барои зарбазанӣ ва бештар вақт бозигарони панҷум ҳамон нафареро интихоб мекунанд ки бисёр чобук аст дар майдон ва илова бар ин зарбаҳои хуб дорад. аз он вақт ҳамин гуна футболбоз метавонад аслан дар майдон ба ҳайси нафари бозисоз ҳам бошад, яъне барои пайдо кардани имконияти голзанӣ барои ҳамдастаҳояш бештар ҷаҳду талош ва такопу мекунад. боз ту ба ихтиёри футболбозони ӯзбекистон гузашт баъд аз хатои бисёр ҳамдағали дарвозабон Дилноз Женишбек, аммо худи ӯ тавонист ки ин хатоашро рафт кунад. хуб, ҳолати дарвозабон Дилноз Женишбек хуб аст, бозиро давом дода метавонад. Холида Дадабоева тӯбро ба ҳамдастааш пас дод, аммо маълум шуд ки дар ҳамин лаҳза зидди ӯ қоидаи бозӣ ҳам вайрон шуда буд. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. хуб, мураббии дастаи мунтахаби қирғизистон ишора карда истодааст ки танҳо як нафар боқӣ монад кифоякунанда аст дар девори дифоӣ. зарба бошад, рост иҷро мешавад ва дарвозабон Дилноз Женишбек ин зарбаро баргардонд. бори дигар метавонед бубинед зарбаи бениҳоят маҳкаму қавӣ, аммо дарвозабон тайёр буд ва ҳамон ҳолатро рафт карда ҳам тавонист.
خیلی با صورتی خوب رفتی بازی امروز جریان دارد و در این لحظه اکنون داور ویران شدن قاعده بازی رو به اعتبار میگیرد. در مرکز میدان قاعده بازی ویران شد و کارت زرد هم نشان داده شده است به بازیگر رقم 9 نازوک کیمیشبک قیزی. برای همین عملش که از قفا آمده با دستان خود حریف رو داشت و به زمردجان نظر و خلال رساند در همان حالت. فرصتی بسیار هم خوبی دیگر برای ازبکستان، اما این دفعه هم ضربه اجرا شده خطا رفته ایستاده است. شودیت توشیوا ضربه زد. باز یک امکانیت دیگر این مراتب اکنون فرصت برای مدینه واحدова بود، اما ضربه زده او را هم دروازه‌بان دلناز ژنیشبک برطرف کرد. آن همین حالت میتوانید ببینید. خب در همین گونه مبارزه های بسیار نزدیک و تقریبا 1 به 1 با دروازه‌بان در فوتزال البته امکانیت های دروازه‌بان ها کم نیست و در این حالت باشد اکنون 7 گل به قید گرفته می شود. دوستان گرامی، خب توپ با بازیگر دسته منتخب قرقیزستان رسیده، سمت حرکتی خود را دیگر کرد. یک بار دیگر حالا ما و شما میبینیم با بازیگری شماره 12 رسیده است در همان حالت با اروی که دوشینوا. اما ضربه رو باشد بازیگری رقم 7 ازبکستان فیروزه توردیبویوا اجرا کرد. با 2 گلی که از بازیگری رقم 6 قرقیزستان به دروازه خود سر دادن ازبک ها از ملیکا مومینова توانستند با 2 گل دیگر جواب گردانند و تفاوت مثل قبلی اکنون 5 گل رو تشکیل می‌دهد. خب باز یک حالت دیگری که قاعده بازی ویران شده ایستاده است. این مراتب خطا از سوی صوفیا نمچنکا دیده شد. همزمان با این حالا ما میبینیم که خب معلوم کرده ایستادن که تایم اوت میگیرن، اما اینطور نشد، یعنی تایم اوت نگرفتن. بازی ادامه مییابد. خب اوت نادرست با بازی در آورده شد. لحظه ای که توپ حرکت میکرد بازیگری قرقیزستان اون رو با بازی در آورد و داور زود همین خطای بازیگری قرقیزستان رو دید و اوت رو با فایده بازیگران دسته حریف به این ترتیب تعیین کرد. و باز یک شانس دیگری بسیار هم خوب، ضربه هم به نهایت محکم و قوی است از سوی زمرد نظر و اما توپ برسیش به ستون دروازه از میدان بیرون شده است. توجه کنید بار دیگر ضربه بسیار هم محکم و قوی از سوی زمرد نظر و دسته قرقیزستان در دقیقه اخیر از نو تشبوس رو با اختیاری حریف گذاشته ایستاده است، یعنی نمیتواند با اون فعالیتی که داشت در لحظه زدن گل ها و بعد از اون 2 امکانیت دیگری پای در همین بسیار خوبه که در اختیاری ملیکا مومینова بود، همین گونه فرصت ها رو با وجود دارد در نزد دروازه انگلینا پالیشکویچ.
боз як мавриди дигаре ки қоидаи бози вайрон шуда истодааст. Ин дафъа акнун бар зидди Омина Валиаҳдова, дақиқтараш Омина Валихонова қоидаи бози вайрон шудааст. дӯстони азиз, ва шумораи қоида вайронкуниҳо дар қисми дуюм ҳам ба 5 то расид. ба ин тартиб дабл пеналти ба фоидаи Узбекистон таъин карда мешавад. барои иҷрои зарба тайёрӣ дида истодааст тоҷи Нисохон Рашидова, яке аз фаъолтарин бозигарон дар ҳайати Узбекистон аст, бо вуҷуди он ки аз нигоҳи аввал чунин менамояд ки ҳаракати гӯем бисёр вазнин ҳаракат мекунад дар майдон, аммо ин тавр нест. дӯстони гиромӣ, агар аҳамият дода бошад, ҳам техникаи хуб дорад ва илова бар ин зарбаҳои бисёр маҳкаму қавӣ дорад тоҷи Нисохон Рашидова, ва имконият ҳам ҳаст барои ӯ то ин ки гол занад. вале дарвозабон инҷо пештар баромад. фикр дорам ишораи сармураббии дастаи мунтахаби Қирғизистон ҳам буд ки аз шогирдаш хоҳиш кард пештар барояд ва дар натиҷа имкони зарбазаниро барои ҳариф маҳдуд кард ва мо мебинем маҳз ҳамин аз мавқеи худ пештар баромадани дарвозабон тоҷи Нисохон Рашидова. ба дастаи Қирғизистон барои баргардондани дабл пеналти кӯмак мекунад. аммо дабл пеналти метавонад такрор ёбад. хатои навбатии дастаи мунтахаби Қирғизистон, яъне дар назар дорам қоида вайронкуние ки аз сӯи онҳо сурат мегирад, боз метавонад ба иҷрои дабл пеналти сабабгор шавад. дар солҳои қаблӣ, махсусан дар соли 2022 ва 2023, вақте дар ҳайати дастаи мунтахаби Узбекистон бештар футболбозони дастаи мунтахаби занонаи Узбекистон ҳам дар ҳайат буданд ва хеле бозигарони ботаҷриба ҳам ҷалб шуда буданд, онҳо бозиҳои бисёр хуб ва тақрибан баробарро бо Эрон нишон доданд. барои мисол соли гузашта бо Эрон бозие ки доштанд бо ҳисоби 4-5 ба фоидаи Эрон ҷамъбаст шуд. Эрон голи ғалабаовари худро дар дақиқаи 36 ба ҳадаф расонда буд. ва ҳамзамон бо ин дар соли 2022 дастаи мунтахаби футзали Узбекистон дар бозӣ бо Эрон яке аз рақобатҳоро мусовӣ 2-2 ҷамъбаст кард. бозии дигар бо ҳисоби 5-2 ба фоидаи Эрон ҷамъбаст шуда буд. аммо имсол нисбатан гуфтем бозигароне ки дар ҳайати дастаи мунтахаби занонаи футболи Узбекистон ҳастанд ба ҳайати дастаи мунтахаби занонаи футзали Узбекистон ҷалб нашуданд. аз ин рӯ дар рақобатҳои ҷомии кафа дар баробари Эрон дар бозие ки дар давраи якум доштанд бозигарони Узбекистон он қадар муқобилияти ҷиддӣ ҳам нишон дода натавонистанд ва 5-1 шикаст хӯрданд. голи ягона ин дастаро Фирӯза Турдибоева ба ҳадаф расонда буд. тӯп дар майдон боқӣ мемонад. хуб маълум аст ки ба дастаи мунтахаби Қирғизистон на имкон даст медиҳад, на гӯем онҳо қувва ва нерӯи зарурӣ доранд барои оне ки тавонанд дар ҷараёни бозии имрӯза якқал ҳисобро баробар кунанд. ва инам ҳаракатҳои Албина Бобоқулова аст ки шонси навбатии бисёр хуберо барои задани гол аз даст дод. тайм аут гирифта шуд.
дар қисми дуюми бозӣ бори аввал аст ки мо мебинем тайм аут гирифта мешавад. голи дуюми бозигарони дастаи мунтахаби қирғизистонро ҳам барои мо шумо нишон медиҳам ва баъдан голҳое ки аз сӯи ӯзбекистон зада шуд. омина валихонова ҳисобро 6-2 кард. ва баъдан чӣ тавре қайд кардем голи ҳафтум 7 гол буд. иштибоҳан ба дарвозаи худ Аруке Душенова тӯбро равон кард. туба бозӣ дар варда мешавад. боз ҳам бозигари панҷумро ба майдон бароварданд. қирғизҳо ва хело таркибороии хуберо фикр карданд, аммо чӣ тавре мо дидем зарбаро Нагима Туралиева дуруст иҷро карда наметавонад. хуб бори дигар тайм аут гирифта мешавад. чӣ тавре гуфтем дар қисми дуюм то дақиқаи 18-уми бозӣ, яъне дар маҷмӯъ то дақиқаи 38-ум ягон тайм аут нагирифта буданд мураббиён ва акнун ҳар кадоме аз онҳо бо истифода аз он ҳуқуқе ки доранд як дафъаи тайм аут гирифта истодаанд. аммо шояд дар зеҳни шумо ҳам саволе пайдо дошта бошад ки ҳоҷат ба гирифтани тайм аут дар ҳамин лаҳзаҳо ва дар ҳамин дақиқаҳо вақте ҳисоб ҳамин гуна аст вуҷуд дорад ё на. бидандагони гиромӣ ёдовар мешавам ки соати 19 бо вақти душанбе бозии охирини ҷоми кафа миёни дастаи мунтахаби занонаи футзал бошо ки дастаи мунтахаби тоҷикистон ва эрон сурат мегирад ва бо ҳамин рақобатҳои сеюмин чемпионати ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ дар риштаи футзал миёни бонувон ҷамъбаст мешавад. баъд аз хотимаи рақобати тоҷикистону эрон ҳамчунин моро маросими ҷоизаспорӣ ва додани ҷоизаҳои инфиродӣ ба беҳтаринҳо интизор аст. دقیقه آخرینی
ҷараёни бозии имрӯза бо иштироки қирғизистон ва ӯзбекистон давом дорад ва акнун ӯзбекистон ҳам бо 5 бозигар гӯем ҳаракат карда истодааст, ба ин маъно ки ба ҷои дарвозабон бозигари панҷумро ба майдон бароварданд. мақсад ва ҳадаф шояд задани голи 8-ум бошад. дар ин нақш мо Сафина Рушанияро мебинем, бозигари бисёр бо таҷриба дар ҳайати ӯзбекистон ва нафаре ки зарбаҳои бисёр хуб дорад. ҷустуҷӯи имкониятҳои хуби голзанӣ давом дорад ва билохира ба мақсад ҳам мерасанд. бозигари рақами 8 бозигари рақами 3 Холида Дадабоева инҷо гол зада истодааст. ва дар ҳамин лаҳзаҳо акнун мо шумо мебинем ки чӣ гуна таркибборои бисёр хубу тӯлонӣ ва ҷолиби бозигарони ӯзбекистон натиҷа овард. ба Холида Дадабоева имконият пеш оварданд ва ӯ аз фурсати доштааш хеле хуб истифода бурд. бо бозигари панҷуми худ дар майдон ҳаракатро давом медиҳанд қирғизҳо, зеро дигар чизе барои аз даст додан нест барои онҳо. чӣ фарқ дорад бо ҳисоби 2-8 мағлуб мешаванд ва ё ин ки 2-9 ё ягон ҳисоби дигар. аммо худи онҳо талош карда истоданд ки ҳадиақал як бори дигар гол зананд, чунин шонс барои онҳо дигар пайдо намешавад. бо ҳамин бозӣ байни дастаҳои мунтахаби қирғизистон ва ӯзбекистон бо ҳисоби 2-8 ҷамъбаст шуд. 3 имтиёзи навбатии дигарро ба даст меорад ӯзбекистон ва бо 9 хол акнун маълум аст ки ин даста зинаи дуюми ҷадвали мусобиқаро соҳиб мешавад ва унвони ноибқаҳрамонии мусобиқа боз ҳам насиби онҳо мешавад. 3 сол пайдар ҳам мешавад ки дастаи мунтахаби занонаи футзали ӯзбекистон ҷои дуюмро гирифта истодааст ва баъд аз Эрон маҳз онҳо дуюмин дастаи беҳтарин дар минтақаи Осиёи марказӣ ҳастанд. қирғизистон ин маротиб бо 6 имтиёз дар зинаи сеюм ҷадвали мусобиқаро ҷамъбаст карда истодааст. изҳори сипос мекунам бинандагони гиромӣ ки тӯлини муддат бо мо будед. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.